ассалому алайкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародари азиз, падару модару, бачаҳо ёш, ака навора тамошо кунед. ака шунавиден бародари азиз, шунавиден дин ҳақорат мекунад. субҳаналлоҳ, худованда дашном ҳақорат дорад. хуб гӯш кунен, худованда дашном ҳақорат дорад. ягон чизе намон ки дашном накеста бошад. ин як бародари мара дашном ҳақорат дорад. бародари азиз, ҳами бадбахт инами ман суратша хушруак ишон томта минаҳа диден. ин бародари азиз аруси муҳаммад иқбол ай. аруси муҳаммад иқбол мешапидаги ҳисен ашуров калмарғ. агар кадомед ки бишносем бидоненаш. пас ака нигаҳ кунем бародари азиз, бачаҳо ёш ба шумо дахл дора. шахсоне ки пишти ҳамира мегирен. гурӯҳи 24 муҳаммад иқбол, ҳисен ашуров ай. ака шумо бестен фикр кунен ки барои чӣ шумо хаб кардаен истодаен. типа ягом гап нест, ягом чиз нест. ҳоз як каса дар як ҷо як гап шава сраза мегирен мебуроренаш. муҳоҷиро нигаҳ кунед ки ана иҷа наи гапай. муҳоҷиро ана нигаҳ кунед ки дар иҷа наи хеле корай. барои чӣ шумо намебуроен бигӯен ки муҳоҷиро ина муҳаммад иқбол савол дар ту. барои чӣ намебурои бигӯй ки ина аруси ма биромадам хеле дашному ҳақорат кард. ҳисен ашуров, барои чӣ намебурои мешапидагӣ та бигӯй ки инам хеле кор кардем, хеле дашному ҳақорат кард. аз дин хориҷ ши. Просто ҳамин бадбахт як бародари мара дашному ҳақорат кардай. ман ина бировардам шуморо гуфтестам ки мардами муҳоҷир, бародарои тоҷик, падару модарое ки бачаҳакотон ёшан оли намефаҳманд, дар фанди фреби анамиё рафта дар тарма шиштестанд. дин сари сола задестанд. мутаассифона беғарзай ғайбат, беғарзай як каса бурда тарма кардан, беғарзай як каса ҳақша хӯрдан, фанд кардан, карта мемонанд сум ҷамъ мекунанд. беғарзай ҳамин коро дига ягон корора наметонанд карда. ягон корора дига карда наметонанд. барои чӣ? барое ки зиндагишон 100% дар аврупо мардума фанд карда гаштестанд. бачаҳои шуморо бурда тарма кардестанд. мардами тоҷик бачаҳои шуморо бурда тарма кардестанд. фарзандое ки ба нозу неъмат калоншон кардагиен, марҳамат ина бурда тармашон кардестанд. барои чӣ? як тай ҳамиё худшон намебуроянд бигӯянд ки наҳзат наҳзатиё бача наҳзат медони фақат ино аз риш аз сатр аз тамоми чиз гап мезананд. аз тамоми чиз гап мезананд. оли бародаро ино оли мегӯянд ки мо қатъиво нестем, мо ҷидоем, мо итарем. рӯшшона сиёҳ мекунанд. рӯшшона сиёҳ мекунанд. ино як ҷоан, ино як ҷо маслиҳат мекунанд. ин хеле гапи чапи ки хел мекунанд, ино рӯшшона сиёҳ мекунанд. барои чӣ? барое ки ино беномуси даюс шидагӣ ҳам тарафтагиянд. иш зани иша ҳам хел душмон ҳақорат мекунад. унауг диден навороша диден охе ҳисен ашуров калмарғ муҳаммад иқболша чӣ хел душмон ҳақорат мекунад. иш қатъи иш соз намегира. ино ҳамин хеланд. пас ҷавоно ёш, пас ҳамун шахсое ки аз пишти ҳамиё ин ҳами аз пишти ҳамиё дифоъ мекунен, барои чӣ намебурем бигӯенш ки и чӣ гапай худаш? барои чӣ намеёрен наказатш кунен? дар тай дӯстона дар аврупо, дар тай дӯстона ҳамин мешапидагӣ ҳисен ашуров. барои чӣ намегирем биёренаш шумо ҷазоша битен? ман бародари азиз бовар кунен намедонам дига чӣ то мегӯм. ба ҳамун хотир мегуфтам ки калаи худтона кор бифармонен. ба худо қасам ку ҳаёти нозанини худтона месӯзонен. ҳаёти нозанини худтона. дина рӯзи ид буд бародари азиз. як ҷо фарёдам кардан рафтам ҳамҷо як бародар
як бародар фарёдум кабд рости гап ман рафтам уҷа ман аждад накардам да уҷа мирам як мардаки калонсолай бечора 68 сола будаса баъд гуфтам ки тага гуфтам даи синни сол гуфтам омадай кор кесай коршон беҳад вазминда михел сумшона надода будаса бародаро баъд гуфтам тага гуфтам даи синни сол гуфтам омадай кор кесай а бача ту бояд барай да 8 дам бигири бара 8 да пура мақсад гуфтам бара дам миги бача да куҷо ҳай гуфт ки бачам да тармай гуфт баъд зиқ шудам гуфтам ки дига тарма гуфт ба худо қасам гуфтам саволаш натам бо ҳами дил баъд дилам ҳами хел чиз кард бародари азиз ҳами так дилам ҳами хел вай кард ки бипурсиш барои чи да тармаҳай ҳами хел баъд гуфтам ки тага гуфтам барои чи да тармаҳай гуфтам фарзандтон гашт гуфт ки охи ай пишти гуфт инамиё гуфт инами ҳусейн ашурова ина муҳаммад иқбола инами коро амиёра гуфт гуфт ай пишти амиё гуфт амиё қати ами табро омада гап задагиян фурӯхтагишан бурдагӣ тирмаш кардагиян гуфт пас нигаҳ кунед ки ҳамино худшон фурӯхтагишан бурдагӣ тирмаш кардагиян ҳамино худшон чӣ қадар биромадан доказат кардантон ки бародаро вақте ки гап мезанен мефурӯшантон вақте ки гап мезанен мефурӯшантон бовар накарден шоҳиди зинда немихели шоҳиди зинда ҳамин чиза ман михел ба гӯшҳои худам ба чишмои худам дидам ки михел ҳамун падари 68 сола бечора ҳамин гапҳоро гап зад баъд гуфтам ки баъд гуфтам биё як навор кунам да биё гуфтам биё як навор кунам ки дига чиз кард гуфт ки мақсад гуфт хай чӣ хелай бародари азиз 100 дӯсташ 100 душманай бечора нами овой чишмаш рехта овой чишмаш рехт ба ҳамун хотир бародари азиз фақат фикри падару модаратон накунен фақат фикри худтон накунен ба худо қасам дар картаҳошон су мепартоен ку шумо капатон сӯхтагиай мебуроен гап мезанен мебаранд мефурӯшантон е бачаҳоёш овое ки дар аврупоан чақчақ мекунанд гап мезананд ку нами ҷогашон гарм худтон ба дасти худтон падару модаратона накушен бародари азиз худтон ба дасти худтон зану фарзандотона сағира накунем бародари азиз аз ман як гуфтан буд бародари азиз мегуфтон қабул карден хуш ба ҳолтон қабул ки накарден вақту соату времяш ки омад ки ғалтиден баъд мегӯен обо мо ошибка кардем ба ҳамун хотир бародари азиз калатуна кор бифармонен ина ҳамун тарафдорое ки ҳамиёра тарафдорӣ мекунен инами бадбахтора ина муҳаммад иқбола унау кали дигааш ина миёра шумо ина нигаҳ кунен да чӣ ба намегениш ки барои чӣ дар ини масъала гап намезанен бародари ина бародари тоҷики худмона мусалмони худмонай дашномш кардистай ай дин аз худо аз тамоми чиз дашном мағфуратш кардистай э бародаро а бача ҳамин тоҷикистон як задаги тика буд як шермарди аллоҳ додайшаи худо дар умру ҷонаш баракат бита гирифт обод карде гирифтай обод кард мардак имрӯз ҳақ дора ки бихраба гарда ҳақ имрӯз ҳақ дора як ҷангалзора гирифт як тоҷикистони обод кардай бихраба гарда ошу шава дар ҳаққаш дуо кунен ба номи худо бародаро фаластина нигаҳ кунен ҷангзадара чӣ хелай гулакҳошон гушнаву ташнаанд бечораҳо намедонанд чӣ кор кунанд просто бибинен тамошо кунем бародарҷоно ба ҳамун хотир нони хӯрдан намеёванд ба ҳамун хотир бародари азиз калаотуна кор бифармонед худо нигаҳбонтон боша дар амони аллоҳ бошед